ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. Салом тамошобинони гиромӣ, барномаи Паём Ньюз аст. Ман Ҳишом Явдуманон аз муҳимтарин рӯйдодҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон бароятон хабар медиҳам. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳо. ҳукумати Тоҷикистон ба Чин пешниҳод кард, ки шартҳои ӯҳдадориҳои қарздиҳиро сабуктар созад. қурби $1 амрикоӣ дар баробари сомонӣ то соли 2023 то ба 11 сомониву 67 дирам метавонад боло равад. бештари табибони рус омода нестанд воксини нави коронаро дар тани худ қабул кунанд. аморати муттаҳидаи арабӣ ва Исроил бо миёнҷигарии давлати Амрико дар бораи сулҳ ва ҳамкорӣ бо якдигар ба тавофуқ расиданд. ҳукумати Тоҷикистон ба Чин пешниҳод кард, ки бо назардошти оқибатҳои пандемияи коронавируси нав шартҳои ӯҳдадории қарзи кишварро сабуктар созад. тавре вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурӣ хабар медиҳад, қарзи Тоҷикистон назди Эксимбонки Чин $1.2 миллиардро ташкил медиҳад, ки қариб 40% аз ҳаҷми умумии қарзи берунаи ҷумҳурӣ ташкил медиҳад. ҳамчунин Тоҷикистон ба Бонки ҷаҳонӣ ба маблағи $338.5 миллион, Бонки Осиёии рушд $287.3 миллион, Бонки Исломии рушд $131.9 миллион қарздор буда, ҳаҷми ӯҳдадориҳои қарзӣ аз рӯи евробондҳо $500 миллион ташкил медиҳад. дар ҳамин ҳол ҷониби Тоҷикистон пешниҳод менамояд, ки ҳаҷми сармоягузории мустақими Чин ба иқтисоди кишвар афзуда шавад. бино ба маълумоти Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Тоҷикистон, давоми солҳои 2007-2009 Чин ба иқтисоди Тоҷикистон беш аз $2.8 миллиард сармоягузорӣ анҷом додааст. сармояҳои Чин дар ин давра ба рушди бахшҳои чун иқтисоду алоқа, сохтмон, хизматрасониҳои молиявӣ, корҳои иктишоф ва истихроҷи геологӣ, насби таҷҳизоти техникӣ равона шудаанд. дар ҳамин ҳол вазири рушди иқтисод ва савдои кишвар Фаррух Ҳамрализода охири моҳи июли соли равон ба рӯзноманигорон иттилоъ дод, ки дар робита ба пандемияи коронавирус соли ҷорӣ ҳаҷми сармоягузорӣ ба иқтисоди Тоҷикистон ба андозаи 30-50% кам мешавад. ӯ илова намуд, ки аксарияти лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар ҷумҳурӣ аз ҳисоби маблағгузориҳои Чин амалӣ мешаванд. ҳукумати Тоҷикистон пешбинӣ кардааст, ки қурби $1 амрикоӣ дар баробари сомонӣ то соли 2023 то бо 11 сомониву 67 дирам метавонад боло равад. ҳукумати Тоҷикистон бо қарори рақами 412 пешбинии нишондодҳои макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2023-ро тасдиқ кард, ки дар он болоравии қурби $1 таи 3 соли оянда пешбинӣ мешавад. мувофиқи пешбинии ин санад, қурби $1 то поёни соли 2020 интизор меравад то сатҳи 10 сомониву 69 дирам бирасад. ҳоло Бонки Миллии Тоҷикистон арзиши $1-ро 10 сомониву 31 дирам таъин кардааст. бино ба пешбинии ҳукумат, дар соли 2021 қурби $1 ба 11 сомонӣ ва соли 2022 ба 11 сомониву 33 дирам хоҳад расид. бори охир дар Тоҷикистон моҳи марти соли 2020 қурби сомонӣ дар баробари $1 ба таври қобили мулоҳиза афтид. Бонки Миллии Тоҷикистон рӯзи 20 март қурби сомониро дар баробари $1 амрикоӣ якбора 5% поин овард ва арзиши $100 расман ба 10 сомониву 20 дирам баробар шуд. Бонки Миллии Тоҷикистон пас аз 5% поин овардани қурби сомонӣ дар баробари $1 онро тасҳеҳи якдафина номид ва гуфт паҳншавии коронавирус дар ҷаҳон ба иқтисоди Тоҷикистон бевосита таъсири манфии худро расонид. бештари табибони рус, ҳадди ақал 52% табибон дар Русия омода нестанд воксини нави коронаро, ки чанд рӯз қабл раисҷумҳури Русия аз тавлиди он хабар дод, дар тани худ қабул кунанд. танҳо 24.5% табибон омодагии худ ба гирифтани воксинро эълом карданд. тибқи иттилои РБК бо истинод ба хадамоти насарсанҷии справочник врача, табибони рус ба воксине, ки Русия аввалин шуда аз тавлиди он хабар дод, эътимод надоранд. дар назарсанҷии табибон 3040 табиби мутахассис ширкат карданд. назарсанҷии рӯзҳои 12-13 август тавассути замимаи справочник врача гузаронида шудааст.
адами боварӣ ба ваксинро 66% пурсидашудаҳо ба набудани маълумот дар бораи таъсирнокии он рабт доданд. 48% пурсидашудаҳо бошанд ба суръати тавлиди он бо шубҳа назар мекунанд. танҳо 20% онҳо ҳозиранд ки ин ваксинро ба беморон ва ҳамкору шиносҳояшон тавсия диҳанд. дар ҳамин ҳол мақомоти тандурустии тоҷикистон тасмим доранд яке аз аввалинҳо шуда ваксини русии зидди коронаиро харидорӣ кунанд. қарор аст рӯзҳои наздик дархости харидории ваксин ба русия ирсол шавад. як манбаъ дар хадамоти эпидемиологию санитарии русия гуфтааст: умедворем бо кӯмаки ҳукумат ва ҳамкорони рушд ваксини зидди коронаии тавлидшуда дар русияро ба даст орем. барои ин лозим аст ки вазорати тандурустӣ гурӯҳи корие ташкил диҳад ва нафаронеро ки бештар гирифторӣ доранду ба ваксин ниёзи бештар доранд муайян кунад. гуфтанист 11 август Владимир Путин раис ҷумҳури Русия аз ба қайдгирии ваксини русии вируси корона хабар дод. ӯ эълон кард яке аз духтарони худаш ҳам ин ваксинро дар худ таҷриба кардааст. ин ваксинро Спутник V номиданд ва он аввалин шуда дар ҷаҳон ба қайд гирифта шуд. он бояд аз 1 январи соли 2021 ба муомилот барояд. вазорати тандурустии иёлоти муттаҳидаи амрико ва созмони ҷаҳонии беҳдошт ба ваксини истеҳсоли Русия бо эҳтиёт вокуниш карданд. аморати муттаҳидаи арабӣ ва исроил бо миёнҷигарии давлати амрико ва шахси Доналд Трамп дар бораи сулҳ ва ҳамкорӣ бо якдигар ба тавофуқ расиданд. Трамп барои интихоботи раисатҷумҳурии пешорӯи амрико ниёз ба муваффақият дар арсаи сиёсати хориҷӣ дошт. пас аз тавофуқи сулҳи Исроил бо ду кишвари Миср ва Урдун, акнун хабар аз тавофуқи ин кишвар бо аморати муттаҳидаи арабӣ мунташир шудааст. давлати Исроил тавофуқи сулҳ ва ҳамкорӣ бо аморати муттаҳидаи арабиро рӯзи бузург барои сулҳ эълом кард. гуфта мешавад ки Биньёмин Натаньёҳу, нахуст вазири Исроил, дар иртибот бо ин тавофуқ ва баргузории як конферонси матбуотӣ ҷаласаи кобинаи Исроил барои муқобила бо коронаро ниматамом раҳо кардааст. хабаргузории Reuters рӯзи панҷшанбе 13 август бо интишори гузорише аз Байтулмуқаддас аз тавофуқи сулҳ байни ду кишвари Исроил ва аморати муттаҳидаи арабӣ хабар додааст. ин буд шарҳи хабарҳо то ин дам. барномаҳои дигари моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва пойгоҳи Payom.net лутфан пайгирӣ кунед. ҳар хабару рӯйдодеро шоҳид шудед, лутфан ба рақами 4915 1646 15947 тавассути паёмрасонҳои WhatsApp, Viber, Imo ё Telegram фиристед. дар паноҳи Аллоҳ бимонед. хайр, бо умеди дидор то ҳафтаи дигар. радиои Паём. дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои Паём. илм, фарҳанг, навид. радиои Паём. машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net